Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Дӯстони азиз, имрӯз навор кардем аз молбозори ноҳияи Дӯстӣ Хоҷагӣ Эшбек Сатторов, номи аввалаш ноҳияи Ҷиликӯл, якшанбе бозор. Нархи кунҷора 5 сомону 10 дирам. Навор кардем говҳои гусаладор, буқои калонбуқо барои бастан, буқачаҳо, говҳои гусаладори савдошидагӣ, моли майда, қушқорчаҳои савдошидагӣ ҳамаша навор кардем. Шумо фақат ҳама ҷои видеоро тамошо кунед, ҳамаи намуди мола меёбед. Аспам навор кардагием. Барои пешравии канал як лайк. Касоне ки канали моро доимӣ тамошо мекунанд, канали мо маъқул ҳастанд, ба канали мо обуна шавед, видеоро то охир тамошо кунед. Савдоши гови шведкарпа, гови шведа бинед. Сета ё 4 гусола кардагия, максимум 4, айвай боло нест. Хитон бине хулосаша бироне. Гов бе гусола, гови қисир 11000 харидааст. 11000 сомон харидааст. Маиш гови гусаладора, ишам савдо шидага, иш нархи зурда савдо шидааст. 9000 сомонда бо гусолаш. Ишам ё сеюм ё чорум гусолашам. Гови қадбаланди дарӯза. Гусолаш мода будааст, саҳар бега 5-6 литр шир доштааст. 9000 сомон харидим мега. Агар рост боша, нархаш беҳтарин нарха. Гови гусаладори арзон пурсида будем, мана говои арзонам навор кардаистем. Чорумзод гусолаш буқача 7500 нархиш савдо мешава. Бо бозор 6300 баландиш кардагиай. Саҳар бега 4-5 литр шир дорад. Бисёриш 5 литр, 4 литрда гаранти қатӣ. 6300 бозор кардаистем. Ӯзирашто додагӣ нест. Иш чи? 6000. Иш бо арзон буда. Лекин говам мамид арзанда ба сумша. Чандум зойдаи? Зойд. Гусолаш муда ҳай мана. Шо. И протеза чиай? Шохош протез буда. Ишам ҳами саҳар бега 4 литр 5 литр зури зуриш. Бозор чанд кадира? 5000 кардааст бозор. Баландиш айвайда камтарам кардагиай. Баромад. Гои гусаладори якамзой. Саҳар бега 4 литр шир якамзой мега. Гусолаш нармуда? Гусолаш мудача. Шир чанд кай? 4 литр саҳар бега. Бозор чанд кад? 6500 баландиш кардагия бозор. Айвайда камтарам пурсидагия, ӯзирашто додагӣ нест. 6500 бозор кардааст. Гови гусаладори маҳаллӣ. Дуюм ё сеюмзойда гусолаш мода. Саҳар бега 4 литр шир 8000 муомила дора. Бозор 7000 баландиш кардаиста. Айвайда камтарам кардагӣ ҳаст. Гови маҳаллӣ мана. Пеши гова гира бо хубай. Гусолаш мода. Гови гусаладори Карпат. Ё чорум ё панҷумзоид мега соҳибуш мана гусолачаш. Гусолачаш шуруайникин пародняй. Гусолаш мода. Нархша 12000 мега савдо мешава. Саҳар бега 6-7 литр шир. 6 литрда гаранти додаиста. Бозор ӯзирашта конкретно нарх накардааст. 12000 нархиш савдо мешава бо. Гов ё чорумзод ё панҷумзод. Гови пародни. Ва гови гусаладор.
Бои қадбаланди хушрӯи миён шамдарӯз 28 модда ё якум ё дуюмзоида. Саҳар бега 4-5 литр шир. 7000 бозор нарх кардааста, ӯзирашта додагӣ нест. 7000. Ноуҷа акай ширали савдо дорам. Савдоши дутта буқаи калони фарбе. Ҳар душ якҷоя. Бе тавозо 24000 савдо шид. 24000. Наи деим шай. На 4 та бухаи карпат, як хела бухо барои бастан. 12500 савдо мешавад. Бо ҳозир ай пешам нишон метем. 12500 савдо мешавад. Бозор 42000 ҳар чорша якҷоя кардаистам. 42000. Ҷои пилгириш 43000 даст. Ҳар чоруш якҷоя. Найно 10000 савдо мешавад. 10000. Идиша 85 пурсида, 8500 пурсида, ӯзирашта дагӣ нест. Вана 4 буқаи 12500 ай пеш. 43000 ҳар чоруш якҷоя. Ҷои пилгириш 43000 ай 42 бозор кардагӣ ҳар чорша якҷоя. 85 идиша кадагӣ. Молой акай Азизбек. Савдо шуд буқаи зарди кал. 8 гуфта судагӣ буд. 7 ё 74 савдо шид. Хела фарби айнаки. Бастанда мешаво гӯштам уже тайёра. Иша 8 та гуфтеста савдо мешава бо. Ҳозирашта бозор конкретно нарх накардааст. Буқаи средний хароб барои бастан ай. 8 та савдо мешава. Бозор нарх кардагӣ нест ҳозирашта. На буқача. Буқачаи алафӣ барои бастан мешава. 6800 савдо мешава. Чангу 58 58 саҳар бозор кардагӣ. Соҳибуш моя бародар. Ина каш нумо. На бухо. Бухои алафӣ барои бастан ам мешава. Камтарак майдатар аю мешава хай. 6000 меган савдо мешава. Бозор 5400 кардаиста. Дetta буқачаи хароб. Дetta буқача. Буқачаи алафӣ 5000 10000 ҳар бисёр ҷоя гуфтеста савдо мешавад. Бозор 8300 ҳар душа якҷоя пурсидааст. Соҳибуш ноя акай. Моло искара. На. Моҷини пародни моддаи барои молкунӣ. Гардан амине 1700-1800 бозор кардааста, ӯзирашта додагӣ нест. Лекин қадаш паста. Пародаш хушрӯаю қад паста. Ҳардуш я нарха ё дига на? Иша 5000 гуфтеста, баланди 4000 кадаги. Моҷинчаи пародни барои молкунӣ иншоалло беҳтарин ай. Моҷинаки шӯрака. Иша 4500 мега 3500-3600 бозор пурсидааст. Гои ҷушо савдо шид уна 12500. Сар бега 5-6 литр шир.
12500 савдо шудааст. аспи мода савдо шудааст 4800. o'zi dodesta nemegam 5000 joy pulgiri shudaaст. Ino xela savdo kardagiyam. Hozir 4800 xaridoro kardaaст. 5000 joy pulgiri sohibish megam. Aspи мода hai. Mana bizi o'chabacha 1700 savdo meshava. Buzg'olash nara moda. Moda hai bashash. Bozor 1000 so'm kadast. Ira chanka? Ira chanka bozor. 1300 kutesta bozor narxna kadast. Isha chi? Isha so'yish namast. Ma 5 ta barra savdo shidast. Kalonosh 900. Maydosh 700. Mana. Setta qishqorcha savdo shudaaст 950 950 savdo shudaaст 2800 mesham tashlaydi sarsish. Buna ish million shudaru zo'r shudaaст 930 somoni savdo shudaaст. Savdo shud buna qishqorcha mana 1300 savdo shudaaст. 1300 parda shampura dumbash hamne. Dumbash вообще zo'r. Savdo shud buna qishqorcha 1500 savdo shudaaст. Dumbash qalına parada shamjira. Bitta baracham savdo shudaaст. Savdo shudaaст 1450. Dumbosham dumoy kalon parada sham xuba, miyonsham daroz. Inshaalloh qishqoroy zo'r meshava.